ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. ин видеои мо аз корвон тарафи пажарка, чорум дарвоза, дуюм ряди широкиш. анами намуд курткаҳои мардона ҳастай, ҳам классикаш, ҳам спорт стилиш аз 200 сомон то 600-650 сомона. ана баъд ҳаст бо анами куртои джинс, анами кабутош 160 сомон, а костюмош бошад 300, 280, 350, ҳам хеле нархош. ҳамаш истеҳсоли Туркиян. анами либосое ки озима нишон додум истеҳсоли Туркия. марҳамат, агар дар кор боша омада метавонед анамин суруғае ки озима барои шумо фаҳмондум харидорӣ намоед. ана брукои джинс ҳастай аз 80 сомон то 280 сомон. иҷада ҳам ускиёш ҳастай, ҳам мисол вайш ҳастай, примоюш ҳастай ва бойфренду дигар намудош. тамошобинони азиз, ман кӯшиш мекунам ки анами видеоҳои анами мардонарам камакак бо зиёдтар кунем. иншаалло интизор шавед. ман агар иҷозат додан ягон ҷои дигарам видео карда нишон метавам мардонара. иҷада 80 сомон то 250-220 хеле свитро ҳастай барои мардҳо. ина метавонед ки худтон биёед бори ҳам Туркияи дариҷа, ҳам бори Бишкек. размеро ҳама размеро ҳастай. навъязуниҳои фасон дора барои зимистон. баъд рӯзои наздик бо дигар хелборороям меояд, метавонед омада бинед аз наздик. куртои джинс, ино туркиян, джинс гуфтистам клеточной пахтагиё, турецкиян, ҳар хеле размерушон, нархошон аз 150 сомон сар мешавад то 220 сомона ба фикрам. бисёр куртои хушрӯ фасон. метавонед бо як бор аз наздик омада худтон бинед. анами намуд куртоора.